Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз алиш мекунем дополнительный фильтра искатов подгрузчик. Бисёр техникаро аҳамият дода бошем бародаро. Тез фильтрошу ҷазир мешаванд, алиш мекунанд. Ай ҳамада хубаш ҳами хеле фильтри арзон дар любой ҷо мефурӯшанд. Мехари 5-6 дона, як моҳ баъд мебинӣ ки уже ҷазир шудааст камтар, алиш мекунӣ. Хеле фильтри калона алиш дар кор нест ки ҳар дафъа гири тоза кунӣ чӣ кунӣ. Дополнительный беҳад бо хубае ки нахадам чанд сол кор кесам. Дополнительный фильтр постоянно мехарам, мемонам барои ки фильтри калона ҷазир намекунад, сразу бо алишкунӣ намегири фильтри калона. Барои ҳамо аз нишон медиҳам мо чӣ хел даг ҷой ина бародаро да камроса нигоҳ кунем, уже где-то як моҳаш нашидааст, чӣ хел ҷазир шудагиай. як моҳ да мо дар кор нест ки дигар ҳар рӯз фильтри калона бигирем. Ягон одаме ҳаста ки мегираш ва чи компрессор мегирад, тоза мекунад ва бензин мешияш. мо ҳам хеле майда алиш мекунем, мебинемш камтар ҷазир шудагиай, арзон мешунад дар любой ҷо. мегирӣ мекунӣ, дангалиш мекунӣ барои як ҳамин хел рӯз дар корай. рӯз чанде? 7 рӯчи 7 дар корай. мегирӣ дута чишаҳои мекунӣ, алиш мекунӣ, тамом. бе ягон ташвиш бо корт нам додан мегирӣ. борга нишон дидам чӣ хеле трактори Caterpillar 428. ки шуд ёр биё. где-то хамучавӣ мекунӣ, где-то 5 минут мекаша, намекаша алиш карданаш, тамом 5 минута любой одам боварӣ дорам ки алиш мекунад 5 минута. иншоаллоҳ тамом. уже метавонем ки неки аҳамият диҳем ки бародаро чӣ хеле гирифтен, ҳамин хел чиш рост боша. куҷо шед? нигоҳ кунед, стрелкаш сини камсина сини мотор значи рафтагиаш. шумо боварӣ дорам ки ҳамад уже мефаҳмем ки чӣ хел камс рафтагия, чӣ хел фильтра мондан дар кор. нигоҳ кунем ки як моҳ, даже бигем як моҳ нашудааст алиш карданша. сваркаша купреснем чӣ хел мешавад. ҳамин хел клуштовчай дар кор меша. якам ҳамин хел диёр биё. бародаро фильтр омода, хай хамутоша сахт мекунед. ҳамин худаш уже маълумае ки кам шланг ба ин фильтри салатара омадагиай. ҳамун шланга вала бо чиз мебиред. ҳамин хел дополнительный фильтр сахт мекунем. беҳад хубае ки барои шатаира худам хурдагим пеш дар дигар техника кор мекунам. вақте ки ҷа омадам дар техника кор кардан, ҳамин хеле буд ки доим як проблема мекард. ҳамин кадумед ки дамхай искатор подгрузчик Caterpillar кор кардем, любой кадумед уже мефаҳмем ки чӣ хелияй.
вақте ки филтр уже об бигира ё ки ягон ҷазира бигира, трактор заводид мешава, предохранитель дора, месӯза, бо мемра трактор. Бо алиш мекунӣ предохранителя, бо месӯза. Барои чӣ? Барое ки филтр уже ҷазира. Ба шуморо ҳар рӯз дар кор мешава ки ҳамун филтр ҷазир бо бигирем, оша наму ҷазириша сливат кунем, бо тоза кунем, бо айсар часп кунем. ҳар рӯз айдае ки тай трактор да бурмадан, ҳамин филтр чӣ хеле аст ки камтар ҷазир шава, трактора мекиша худош. Предохранителш уже месӯза, мембра сразу. Бо алиш мекунӣ, бо камтар кор мекуна, бо месӯза. Дар мобайни раҳа любой ҷода фарқ надорад. Барои намо аён вақте ки ҳамин филтри дополнительный задам, худора шукр, ягон бор баъди хеле шидагӣ неста. Инак где-то бояд мо акам пешвақт кор мекунем, аён тарафи корхонамо мегуфтанд ки где-то 500 моточас кор кард, соат 500 соат моточас кор кард. Короче, филтра полни алиш мекунем. Мо ина бигем фақат доим ҳамин майда филтраҳои майдаш алиш мекунем. ҳамин ёзе гуфтам ай бораш. ҳамира уже 3 моҳ 4 моҳ шудааст ки даже мо намедонем 1500 моточас кор кунем. хеле короче ягон бор ин алиш накунем. нигоҳ кунем ки хел филтра чанд моҳ шудагӣ, уже маълум аст задагӣ пачақ шудагӣ так ҷойза аст. хай дар хеле ҷои ҳай мекунам лабои чиз буда. барои ҳамин ҳар моҳ медидем камтар ҷазир шудагӣ, ҳуй мекунам 5 минута дар любой ҷо алиш мекунам, дар раҳа ё ки дар кора дихамуча камтар ҳуй мекардам, мемудам, сахташ мекунам, тамом буд даши кор кардан мегирифтам. барои ҳамин хуб иш даҳмияд бародаро. хай ҳамин қадар ай даст мо омад, ҳаракат кардем, видео кардем, барои як каса як фоидааш бирасад. бародаро ҳазор раҳмат ки тамошо кардед видеоро то охирша. худованд нигаҳдортон боша. иншоаллоҳ бо дар оянда видеои назм мешавад. иншоаллоҳ. ба хоси аллоҳ.